طبق معلومات агентии ҳавошиносии тоҷикистон рӯзҳои 21-22 апрели соли 2021 дар ҷумҳурӣ ҳавои номусоид пешбинӣ шуда эҳтимоли боронҳои шадиду тӯфон ва ҳатто эҳтимоли боридани барф дар баландиҳои беш аз 2500 метр вуҷуд дорад. ҳавошиносон ҳамчунин аз эҳтимоли раъду барқ ва омадани сел дар баъзе минтақаҳо ҳушдор медиҳанд. дар дарёҳое ки аз нишебиҳои ҷанубии қаторкӯҳҳои исор ва рудхонаҳои қизилсӯ, яхсӯ, вахш ва обхингоб болоравии сатҳи об пешбинӣ шудааст. аз сабаби боришҳо ва баланд шудани сатҳи об дар дарёҳо то 22 апрел эҳтимолияти омадани сел дар баъзе минтақаҳои кӯҳӣ ва назди кӯҳии тобеи ҷумҳурӣ, вилоятҳои Суғд ва Хатлон, инчунин ноҳияҳои ғарбии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон вуҷуд дорад. дар ин робита кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ба шаҳрвандоне ки дар минтақаҳои кӯҳсор ва доманакӯҳҳо зиндагӣ мекунанд тавсия медиҳанд ки то ҳадди имкон эҳтиёткор бошанд, қоидаҳои бехатарии шахсиро риоя кунанд ва кӯдаконро ҳам беназорат нагузоранд. дар ҳолати пеш омадани ҳолати фавқулодда ҳар як шаҳрванд метавонад бо ёрии рақамҳои 112 93 880 28 19 ё 223 13 11 барои кӯмак муроҷиат кунад.